дар литсеи таълимии касбии техникии шаҳри Турсунзода зиёда аз 700 касбомӯзон аз рӯи якчанд ихтисос тракторчӣ, машинисти истеҳсолии кишоварзӣ, муҳосиб бо омӯзиши кор дар компютер, монтёри барқ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизотҳои барқӣ, дузандагӣ, системаи компютерӣ, интернети технология ва ҳисобчӣ таҳсил менамоянд. дар баробари ин дар як қатор курсҳои кӯтоҳмуддати 3 моҳа хоҳишмандон метавонанд дар ин муассиса касбу ҳунар омӯзанд. мутобиқи соли таҳсили имсола ба литсеи касби металлургӣ зиёда аз 350 нафар довталаб ва хонандагӣ қабул карда шуданд. ба онҳо аз рӯи фанҳои гуногун зиёда аз 30 нафар омӯзгор ва 26 нафар устои таълими истеҳсолӣ дарсу сабақҳо меомӯзанд. дар литсеи касби металлургии шаҳри Турсунзода тамоми шароитҳо барои гузарондани дарсҳои истеҳсолӣ фароҳам аст. дар устохонаҳои мо 2 устохона оид ба таҷҳизотҳои харотӣ амал мекунад. инчунин таҷҳизотҳои кавшерӣ барои кавшерҳои газӣ ва инчунин кавшерҳои барқӣ кору фаъолият бурда истоданд. бояд гуфт ки дар шаҳри Турсунзода ҳамчунин литсеи президентӣ барои хонандагони болаёқат фаъолият дорад, ки дар он имрӯз 430 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар соли хониши сипарӣ гашта 82 нафар синфи 11-ро хатм намуданд, ки ҳамаи онҳо донишҷӯи донишгоҳҳои олии кишвар ва хориҷи кишвар гаштанд. ва дар соли сипарӣ гашта яке аз муваффақиятҳои калони литсеи президентӣ он буд, ки дар олимпиадаҳои даври минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ 10 нафар хонандаи мо сазовори ҷойи аввал медали тилло гаштанд. дар литсеи ворисони шаҳри Турсунзода бошад барои сайқал додани дониш ва баланд бардоштани малакаю маҳорат шароити хуб ба роҳ монда шудааст. дар литсеи мо бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ фаъолият мекунанд. хоб синфҳои русӣ аз ҷиҳати кадрӣ бошад, мо пурра бо кадр таъмин ҳастем. аз ҷиҳати моддии техникӣ бошад, бо синфхонаҳои муҷаҳҳаз гаронидашуда мо ба системаи кабинетӣ гузаштагӣ ҳастем. тамоми кабинетҳои фаннии мо бо ҷоҳозҳои таълимӣ таъмин ҳастанд. мо кӯшиш мекунем дар оянда донишу маҳорати хоб омӯзгоронро дар натиҷаи гузарондани хоб курсҳои такмили ихтисос сайқал диҳем ва кӯшиш мекунем дар оянда хонандагони литсеи мо дар олимпиадаи даврӣ иштирок кунанд. маъмурияти литсейҳо дар шаҳри Турсунзода оянда барои беҳтар ба роҳ мондани раванди таълиму тарбия, баланд бардоштани савияи дониш ва одобу ахлоқ, тарбия намудан дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ нақшаҳои зиёдро роҳандозӣ менамоянд.